Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад шуморо бо муҳимтарин самтҳои фаъолияти милитсияи суғд ва ҷузъиёти ҷиноятҳои ошкор гардида шинос менамояд. Боз кадом кажрафтор ба дасти милитсия афтод? Чеҳраҳои дар пайроҳаи ҷиноят пойгузошта кистанд? тавассути ин барнома манзури шумо мешавад. Сархати гузоришҳои барнома чунин аст. Дар ҳолати мастӣ ошпазро латукуб карданд. Куштор дар чойхона. یک سال اضافتر خط ششتیم وینا خودیم همگی 3 لیتر 3.5 لیتر وینا ادا شد. дар Хуҷанд устои таъмири нақлиёт сабукрави мизоҷро тасарруф кард. Дузида чикор мекардی؟ Дузида разборка мефрохтидам. омаданд заданд бурданд. ҳамлаи 3 ғоратгар ба нуқтаи таъмини сӯзишворӣ. اگه سوما گرفتم وقتی که این چیکه ثابت را تو شکست میگید نازم بیو بریم. дузди хонагардак дар шаҳри Бустон ғофилгир шуд. Я бардоштум, он дасти ки амҷа кашлок буд. Эвай, сумочка женский. Чико кардед ба кашлока? Гирифтум, инҷа омадам, кушодум, рехтум, ҳамаша гирифтум. пешсудшуда боз ҷиноят содир намуд. шаҳри ин ва дигар хабаргузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.